салому алайкум дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки ҳар як кадоми шумо сиҳат саломат ҳастед. хушомадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. як хонага квартира дар 19 этаж қарор дорад. 59 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, райони Пахтакор. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 4 этажа мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар назди мошинбозор, молбозор. 4 сотиқ замин, 3 дар хона, баня дар дохили хона мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. гирди ҳавлин маҳкам карда шудааст. дар назди хона мактаб мебошад. хона алиша мешавад бо квартира. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. дар ҷои беҳтарин қарор дорад. инак мошини фурӯшӣ Kia Spartak дар ноҳияи Ёвон, совхози дуюм, қишлоқи Қашқарда, соли барои 2011. мотор 1.6, коробка автомат, сӯзишвориш бошад бензин. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. мошин 2 сол мешавад ховай, лекин ягон задагӣ пусидагӣ надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин алиша мешавад бо 2 хонага ё 3 хонага квартира дар шаҳри Душанбе. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. як хонага квартира дар 10 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 99 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира лифтам дорад. айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамаш дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. 2 хонага квартира дар 10 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон. 2 хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 65 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%.
квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 205 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи рӯдакӣ. сехонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 42 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешавад. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона дуэтажа мебошад ва ин хона дар дуюм этаж аст. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад.